ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, ҳама каса созини хубен. Хушомадед ба YouTube канали мо Арзон Таҷикӣ. Дӯстони азиз, дастгирии каналро ҳаргиз фаромӯш накунед. Аз ҳаматон хоҳиш мекунем ҳатман дар канал подписатсия кунед ва лайк монданро фаромӯш накунед. Чунки дӯстон дар ин канали Арзон Таҷикӣ, яъне ки ҳар рӯз хонаҳои арзонро барои шумо пешниҳод мегардонем. Дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ки ягон замин, квартира, мошин, ягон техника, трактор дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp муроҷиат кунед. Иншоалло реклама карда дар нури оянда, яъне ки техникаҳои шуморо, хонаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. Дӯстон, аз куҷое ки хона ё ки мошин ё ки замин дар кор бошад, дӯстони азиз, ҳатман дар комментариё бинависед. Ҳаракат мекунем ба шумо кофта пешниҳоди шумо мегардонем. Хуб дӯстон, лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. Ба ҳаматон тамошои бофарғатро хоҳон ҳастем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз, ки тӯли 6 мошини Акай реклама кардем. Бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. Ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. Дӯстони азиз, ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. Салому алайкум ака. Акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин як ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аст. Саломат бошед. Рӯзи якшанбе. Саломат бошед. Дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. Ана адреси метро Катени, номери WhatsApp акамон. Мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегардад. дӯстони азиз, шумо тайёр ҳастед ки Арзон Таҷикӣ хонаҳои арзонро барои шумо реклама кунад. Якумин эълони дӯстон дар навор имза хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи 8 гуфтага Лави роҳ. қариб масоҳати заминаш 3 содиқа гуфтага. Дӯстон, хона аз 3 ҳуҷра иборат мебошад. Кухни, баня даруништа, оби свет постоянӣ ҳастай, дар ҳавлӣ ҳезумхона ҳастай, ҳоҷатхона ҳастай ва баняи беруна мебошад. дар наздикии хона гуфтага дӯстон, садик, мактаб, донишгоҳ, магазин дорад. Нархи хонара 380 000 сомон мегӯяд бародаро, яъне ки оби свет мушкилӣ нест, гирду атрофи хона маҳкам кардагай. Боз гуфтага дӯстон ки арзон ҳам мешавад. Рақамҳо барои тамос 987 33 66 77. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, роҳи Ғиҷова гуфтага дӯстон, яъне ки 7 содиқ замин, 4 дар хона, кӯчаи Рохшонзамин. Рохшонзамини нав, рӯпарои поликлиникаи нав гуфтага, боз дар наздикияш мактаби рақами 81 нав гуфтага дӯстон. Заминаш рости хушрӯ мебошад, 4 дар хона, свет об дорад. Документҳои хона ҳамаш 100% гуфтага иваз карда мешавад ба ягон, яъне ки алиш дар шаҳри Душанбе бо квартира ё ки ҳавлигӣ. Маълумоти бештар бо телефон, нархаш 260 000 сомонӣ. дӯстони азиз, боз арзон мешавад. 4 дар хона, 7 содиқ замин. марҳамат дар рақамро роя намуда дар тамос шавед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, яъне ки хона коробка мебошад. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Итарака гуфтаги бордоро. хона сохтмонаш навай. дӯстони азиз, 3 дар хона ҳастай ва 8 содиқ заминай, яъне ки бодро гуфтаги дар наздикияш оби свет ҳам ҳастай. нархи хонара, яъне ки коробкара 110 000 сомон мега. аз номи сомонаи мо Арзон Таҷикӣ гап занед, иншоалло ки арзон мекунанд. рақамҳо барои тамос 903 33 1305. ба ҳамин рақамон дӯстон дар тамос шавед. дӯстони азиз, дар канали Арзон Таҷикӣ ҳатман подписатсия кунед ва лайкҳоро фаромӯш накунед. панҷумин эълони мо дӯстон, хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Пахтакор. аз Гипразим то хонара 2 километр роҳ гуфтагӣ маршруткаи 45 ва пеш хонара мегузарад.
3.5 сотиқ заминаи гуфтаги дӯстон ду хона ҳамаи ремонтош қатъи кухни отдельна ҳезумхона хона дар беҳтарин ҷой қарор дорад. Нархаш дӯстони азиз 380 000 сомонӣ мега. Боз гуфтаге ки савдо мешавад, яъне ки дар хона 3.5 сотиқ заминаи бародаро. марҳамат, касоне ки аз ноҳияи Фирдавсӣ хонахар бошед бо нархи 380 000 сомонӣ рақамо барои тамос 088 52 75 73 қади дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат, дар ватсаи мо +7 қати 96 095 56 86 дар ин ватсап дӯстон роя кунед. иншоалло реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. шашмин эълони мо дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Эҳсу гуфтагиак қарор дорад. 3 дар хона ва калидори калон, бания, кухни дар дарунаш, оби суед ҳамаш 100% ҳастанд. заминаш 10 сотиқай гуфтагиак дӯстони азиз, яъне ки 3 дар хона 10 сотиқ замин. касоне ки хадр бошад, нархаш 170 000 сомонӣ. ина бародаро, ремонтҳои беҳтарин дар ноҳияи Данғара, деҳаи Эҳсу гуфтаги бародаро. рақамо барои тамос 77 007 16 60 қади ба ҳамин рақамо дар тамос шавед. дӯстони азиз, аз мо хоҳиш мекунем дар канали нави мо, яъне ки Арзон ТЖ подписатсия кунед. иншоалло ки ҳама рӯза аз ин канал, яъне ки хонаи арзон шумо метавонед тамошо кунед. дӯстони азиз, 7 эълони мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зарбдор. 3 дар хона мебошад ва 7 сотиқ замин, оби хӯрданӣ ва оби канал барои агрод ҳастай гуфтага дӯстон. дарахтҳои мевадиҳанда дорад. документҳои хона ҳамаш 100% дар ватсап метавонед нависед. гуфтага дӯстони азиз ки маршруткаҳо 1 мегузаранд ба пеши хона то аэропорт 2.5 сомона, дар такси то вокзали Кӯлоб меравад гуфтага, яъне ки 4 сом. ҳама вақт ҳастай транспорт без проблем, яъне ки ҳама вақт маршрутка ҳастай гуфтага дӯстон. нархи хонаро бигем 191 000 сомонӣ. ина шербачо гуфтаистанд ки дӯстони азиз, ин хеле нархҳоро фақат танҳо дар канали Арзон ТЖ шумо метавонед тамошо кунед. марҳамат, дар ватсапашон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 8-мин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, тарафҳои навхонаҳои Гаҷак гуфтаги бародаро. 2 дар хонаи барак мебошад ва масоҳати заминаш 2 сотиқ заминай. нархи хона дӯстони азиз 120 000 сомонӣ мега. боз муомилаи хуб дорад. касоне ки дӯстони азиз дар комментари аз шаҳри, яъне ки аз шаҳри Ҳисор хона гуфтагӣ будед, марҳамат, 2 хонаи барак, тарафҳои навхонаҳои Гаҷак гуфтагиай. рақамо барои тамос 093 77 40 51. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед ва маълумоти аниқтарашон аз худи шебашон дастрас кунед. ва дӯстон, мегузарем ба 9-мин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастай, воқеъ дар ноҳияи Кӯшониён. хона аз 3 ҳуҷрат иборат буда, 1 варианти калон, кухни, бания, ҳоҷатхона, аловхона, сурфа иборат мебошад. 3 сотиқ замина гуфтаги дӯстон, ҳуҷҷатош 100% гирдаш маҳкам, ремонт дарунаш, хона замонавӣ кардагиай гуфтагиай. муомилаш фақат дар болои, яъне ки дар пеши хона гуфтагиай ки маслиҳат мешавад, боз арзон мешавад, яъне ки дар пеши хона. нархи хонаро дӯстони азиз 300 000 сомонӣ мега. марҳамат, дар ноҳияи Кӯшониён. рақамо барои тамос 071 72 52 52 қади дар тамос шавед. дӯстони азиз, эълони охирон ҳастай дар видеои имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Рутабуз гуфтаги бародаро, яъне ки 6 сотиқ заминай. марҳамат, иваз карда мешавад ба мошин қатъи. нархша 60 000 сомонӣ мега. дӯстони азиз, 2 хонаи барак сохтагӣ ҳастай, коробка мебошад. нархаш 60 000 сомонӣ, иваз ба мошини майда.
марҳамат дӯстон дар тамос шавед. Шербачаҳо боқӣ сарбаланду хона обод бошед. Дастгирии моро фаромӯш накунед, лайкҳоро бозем ва дар канал подписатсия гардед. хоб дӯстон, худованди меҳрубон нигаҳбон бошад. Хайр то видеои оянда.